салому алайкум ҳамдиёрони азиз, хуш омадед ба канали Гуркча Нақшакаш. мо имрӯз дар бозии GTA San Andreas барои Карл бозӣ мекунем. дӯстони азиз, хилас агар канал ба меҳмон боша, ба канал обуна шавед ва лайка зер карданаша фаромӯш насозед. хайр набоша, пагнали. имрӯза миссия оғоз медем. имрӯза миссия чӣ бошад ва чӣ мешуда бошад? дӯстони азиз, пагнали. мо ҳозир 4 дракона гуфтаги казинова расида омадем. ку далш тамошо мекунем чӣ хел миссия боша ин дафъа. Опа. Полицейские байки. Ну все понятно. Значит, полицейские байки. Итак, я понял, я постараюсь официально. Короче, мегрзана мепартамана хаминҷа ҳозир. Штик. Фурия гирифта раҳанда мана пойда меистигуфт. Ман короче срочно мерам, ҳамин кӯчаи онта мошина меқапам. Срочно рафта 4 та мотоцикли милиса дар кор мова гуфт. ҳар чораша ман диздида тува оварда месипрам гусус. Короче, ана ҳамин бача ҳозир мошина карда рафсоги номаш Карл. Ана ҳамин Карл рафта 4 та мотоцикли дизданаш дар кор будааст. дӯсте ки ёнашанда буд, вай ҳозир рафта хилас фурия гирифтанаш дар кор. Бас карта мебинем энг наздикаш ки ҷонда ҳамонҷа мерем. Всё понятно, на ҳамҷа сар мешдаст. Погнали, дӯстон. Ну давай, тезтар. дӯстони аз ҳозир тамошо карда меистем. қариб мо расида омадем чихел ки дар карта дисям. На ҳамҷа ҳозир якта полицейский, блядь, вертолёти милисаҳо баста инҷа раҳ баста мемонем. сразу автомата тайёр карда. Ох, бля, вертолёт гирифт. Мотоцикла гирифтам. Полициячи уя киштам ҷошанда на смерть мирд. Полициячи мегирехтаги буд, ман сразу андохта мотоциклеша диздам. Ана акнун уже моа дитта звёздочка дода шуд, дитта полиция уже моя шаҳранда кофсоз. Ана ҳаминҷа ман раҳкати рост мебарам, рафта сразу фурия пишташба мотоцикла бор кардан дар кор. Давай. ҳозир қариб раста омадем. О, на фура. Ана ҳамин фура бор кардан дар кор. Всё. ҳозир маҳкам мекунад. Занҷирбанд кард баландашо. Опа, ман фурда омадам. Тамом. Мам. Давай, Карл. Карта дида мегирем. Всё понятно, қафо гаштан дар кор. Қафо гашта якта мотоцикла ҳамон қафо гирифтан дар кор. Инҷанда якта полицейский шудааст. Ҳавай полицейския мотоциклеша медизем. Блин. Слишком тез ҳаракатсиям, а барои ҳавай управление баъзан гим кардам мисоз. Картанда уже тамошо карда рафтам. Всё, уже мо расида омадам. Опа, мошина худам мепартом. Ой, бля, мошина бура ҳардина зада кӯш. Кор осон шуд. Мошина худам партом, мошина тормозаш нақаб дуд. А барои ҳавай рафта ҳардина зада кӯш. Мо акнун меравем ба назди фура. Фура барафта мотоциклам зер карда мудан дар кор. чихел ки картанда дисем мо фура ба расида омадем уже. Опа, молодец, мо ба ёрдам додам мешин. Фура қариб расида омад, лекин полисияҳо ҳозир уже безор мекарди сос. Бирзан давай. Всё, уже димаша. Фура бастам. Тамом, всё. Давай, Карл, фурда фура. Эй, то мошината ман ба дода саҷа фура. Бародарам чӣ мекунем? Блин, ин мошина шатоқ нест вообще. нағз кор накард. Мотора задаги будаст мисля, короче ки ҷо рафтан дар кор. Карта мебинем. Ман қариб фотография мейлаба мекардам. фурия сал секундтар ҳай карда рафтон. Ман ҳоли муҳофият диздагим не. ҳамин наздики ҳонда ҳозир якта дига мотоцикл будааст. Всё, тоора ҳай карда рафтан дар кор бас. уже картанда дидам, тамом. Гирарра мошинта. Блин. Ана ҳамҷа кати омадан дар кор. Анҷаест. Худо. Мерам, медиздам, зада мебарам. Андохсос. Блин. Всё, уже инашам диздидам ман. Всё. Раҳа ёфтам дар кор. Дида фура зер кардан дар кор. бешарафое. Всё, на ҳамҷа кати мепартем. фура да ҳамин наздико будааст. хайрат, уже намисоз фура. навик мотоцикл плюс. Всё. Фақат эътибор додан дар кор, мотоцикла гирифта нагирифтанаш дар кор. Ҳамин полицейский да пеш мотоцикл мештанд ку
авая сразу душанда киштанда кори мацкела кашта гирифтанда ко. Опа суршид. Опа ҷошанда ма уже андохта ғелонда. Агар мацкела гирифта гирезадагар болонги вақто ҳамаш аъдо мешавад ва миссия вайрон мешавад. Бозӣ анав аз сар стар мешавад. Аз ҳамин сабаб успех кардан дар кор, ҳамаша ҷобаҷо кардан дар кор. 4 дақиқа дига вақт мехоҳад, аммо лекин ман уже ин вазифа уже закривар мекунам ҳозир. Ҳозир ана тамом. Фурама вижд мебровем. Фурама уже место назначения омад. 4 та мотоциклча чихелки мебинтон, ҳар чораша мотоциклчи милисахо. Уже мо мотоцикла дизда рафтем. Миссия пройдена, авторитет плюс гуфт. Дӯстони азиз, шувани мошинамоне гирифтем, тайёр худаш омада истоиду. дӯстони азиз, ба ҳамин бозии имрӯза бо охир расид. Хайр саломат бошед. Пока. То серияҳои нави бозӣ баромаданаша интизори серияҳои наваш бошед. ҳатман агар серияҳош нав шавад, ман видеоша ҳамин канали Гӯкча Нақшакаш мепартоям. Хайр дӯстон, пока.